як нафаре буд, гӯшош кар буд, ҳамсояш бемор шид. баъд барои хабаргирӣ ҳамсояш мегӯяд истод як лаҳзаву якчанд суҳбату якчанд ҷавоберо мега пешакӣ омода кард. мақсад ки агар равум пеши ҳамсоя хабаргирӣ, хайра бояд ман аҳволпурсӣ кунам, аз ӯ мақсад ман чанд саволе кунам. вақте вай ҷавоб мегӯяд ман нашнавам, пешакӣ ин одами кар ба худаш як саволу ҷавобе тайёр карду баъд ҳамсояша хабаргирӣ рафт. аку савол-ҷавоби тайёркардагиш чӣ буд? гуфт вақте ки ман агар рафтам, ҳатман аввалин гаперо ки ман бояд ба ҳамсояи беморам бугум ҳамин аст ки ҳоло чӣ хелай? вай ҳатман мисол чӣ мега? хай мега алҳамдулилло, ҳолам хубай. баъд ман мегӯм ки хай худоро шукр. баъд дуюм саволе ки аз ӯ мепурсам, мегӯм ягон чияк мехӯрӣ? мақсад ягон ғизо мехӯрӣ? ягон чиза ки мулоим мехӯрӣ? хай ӯ ҳатман мегӯяд ки бале, мақсад ягон шарбат мехӯрам ё ягон хӯроки мулоим мехӯрам. хай бемор аст, аку мега ҳамин хел мумкин ҳамин ҷавоборо гӯя. вақте ин гапа ки гуфт, мега ман дар баробараш чӣ мегӯм? мегӯм нӯши ҷонат шава. баъд сеюм мегӯм, мепурсимуш ки ягон табибе омад, ягон духтур мақсад хабаргирит омад, ягон нусхаак ки ягон мақсад барои табобатат ягон чизе муайян кард ё накард? хайо албатта чӣ мега охӣ? мақсад мега ки бале, мақсад фалон табиб овардем ё мақсад табибо омада дидестанд. ман дар инҷа мисол мегӯм ки қадамшон муборак боша. бародаро, ин як сценария, ки бигем ҳамин одами бечора кар ба худаш як ҳамин гуфтугӯ савол-ҷавоберо тайёр кард. баъд хонаи ҳамсояш омад. хонаи ҳамсояш омаду якум саволиш ки буд, ҳамун савол буд. гуфт, ҳамсоя гуфт, шунидум бемор шидай, ҳолу чӣ хелай, аҳволу чӣ хелай? аку ӯ ҷавоберо ки ин кар тайёр карда буд чӣ буд? гуфт ки шояд бигӯяд ки хай алҳамдулилло, ҳолам хубай. лекин бемори ҷавоба надод. бемор ҷавоб дод ки ҳолам бадай гуфт, ҳолам бисёр бадай гуфт, бисёр ранҷ мекашам, бисёр худма бад ҳис мекунам. ин кар фикр кард ки мега ки хай алҳамдулилло, хум гуфт, хай худоро шукр, худоро шукр. баъд мега саволи дуюмша пурсид. гуфт ки ягон ғизо мехӯрӣ, ягон хӯрок мехӯрӣ, иштиё дорӣ? азбас ки бемор бисёр одами дарманд, чизе хӯрда наметавонист, гуфт заҳр мехӯрам. хӯроки чӣ мехӯрам? рӯзи дароз гуфт тамоми вуҷудам месӯзад, хӯрок хӯрда метавонам, гуфт заҳр мехӯрам. баъди кар гуфт ки хай нӯши ҷонат шава, нӯши ҷонат шава. барое ки пешакӣ ҷавобои кар ҳамин буд бечора. бемор мега бисёр дар ҳолати ғазаб омад. гуфт ман мегӯм ки аҳволам бадай, мега худоро шукр. мегӯм ман ғизо намехӯрам, охир заҳр хӯрдестам. мега нӯши ҷонат шава. ин мара масхара кардан омадай? баъд сеюм саволаш мега пурсид, ягон табибе меояд, ягон табиб ҳолта пурсид, ягон духтурда муроҷиат кардӣ,
یک بار که غضبناک بود بیمار گفت گفت عزرائیل آمد گفت. بعد میگه کرگشت گفت گو همسایه خیر قدمش مبارک باشه، قدمش مبارک باشه. یک لحظه از برادر عزیز که همین حالت آدمایی که یعنی در حالت کریان و وقتی که نمیشنون بینین مقصد چی معاملای میکنن و این شکرگزاری به این شنوایی ها ما باید ما شما کنیم. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. الله مهربان عاقبت هممون بخیر کند، ایمان همون با سلامت نگه دارد. آن چیزی را که شنیدین الله مهربان توفیق عمل کردنش بر یکایک ما و شما نصیب گرداند. ربنا تقبل منا انك انت السمیع العلیم و تب علینا انك انت التواب الرحیم. آمین.